Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд соат пеш иштирокчиёни турнири UFC 296 охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва ҷангорони асосии ин турнир охирон суханҳои худро пеш аз ҷанг гуфтанд. Дар ин навор мо суханҳои онҳоро тарҷума карда пешкаши шумо мекунем ва ҳамчунин дар охири навор мегӯем ки соати чанд ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. Муҳориба дар вазни ним сабук. Андре Фили зидди Лукас Алмейда. Муҳориба дар вазни 57 килограмм. Тагир Уламбеков зидди Коди Дарден. Муҳориба дар вазни 61 килограмм. Коди Гарбранд зидди Брайан Келлехер. Муҳориба дар вазни ним сабук. Ҷош Эммет зидди Брайс Митчелл. Муҳориба дар вазни сабук. Тони Фергюсон зидди Педи Пимблет. Муҳориба дар вазни ним миёна. Шавқат Раҳмонов зидди Стивен Томпсон. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 килограмм. Реванш байни чемпион Александр Пандожа ва довталаб Брендон Ройвал. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним миёна. Чемпион Леон Эдвардс зидди довталаб Колби Ковингтон. ма бо довталаб. Колби, барои ту ин ҷанги калон аст, лаҳзаи эҳсосотӣ. Ту доимо рақибони худро ғазабнок мекунӣ. Гӯй ки пагоҳ моро чӣ гуна ҷанг интизор аст. Лас Вегас, Невада, шумо барои революсияи амрикоӣ тайёрен? ҷанги пагоҳинаро ма ба ҳамаи коргарони ҳифзи ҳуқуқ, ба аскарони мо ва умуман ба ҳамаи ҳарбиён мебахшам. моро қапида мешавад, аммо аз мо гурехта намешавад. Доналд Трамп президент мешавад, аммо бошам соҳиби камарбанд. ин кор барои амрико аст. рафтем. Колби Ковингтон, хонумон ва ҷанобон. ма бо чемпион, хонумон ва ҷанобон. Леон, барои ту ин боз як имконияти дигар барои ҳимояи камарбанд аст, аммо ин ҷанги хеле эҳсосотӣ мешавад. Гӯй ки ҳамаи ин ҷанҷол бо Колби чӣ гуна буд ва моро пагоҳ чӣ интизор аст? фикр кинем ки ӯ пагоҳ мемирад. ман суханҳои ӯро оиди падарам дар ёд дорам ва пагоҳ ӯ барои ин чиз ҷавоб медиҳад. Чемпион Леон Эдвардс, хонумон ва ҷанобон. дӯстон, турнири UFC 296 имшаб, аниқтара шаби 16 ба 17 декабр аз соати 2:30 ба вақти Москва ва 4:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. дӯстон, танҳо ба ссилкаи дар зери ҳамин навор буда дароем, чунки дар телеграм ҳозир аз номи канали Паҳлавон бисёр каналҳо кушоданд. дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа аз 73 000 обуначӣ зиёд аст. ана дигар каналҳое ки аз 73 000 подписчик камтар доранд аз они мо нестанд. барои ҳамин танҳо ба ссилкаи дар зери ҳамин навор буда даромада обуна шавед. ҳамчунин мо муҳорибаҳои асосии ин турнирро баъди анҷоми турнир дар телеграм-канали худ мегузорем ва касоне ки дар хоб мондан ё ки кор доштанд метавонанд рӯзона дар дилхоҳ вақти худ даромада ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. дар YouTube канали мо обуна шавед то бозидид хонобуди сарбаланд бошед.